ولی موافقی قانون‌هایی که نو به کار می‌دارند نسبت جام جهانی فوتبال و اینچنین انتخابات رئیس جمهوری روسیه، ولی یک مشکلی به مهاجران می‌آورد، نه تنها به مهاجران تاجیک، عموما به مهاجران، اینکه در این صورت آنها مجبورند که در 24 ساعت در یک شبانه روز خود را به قید گذارند که این از همه طرف به یک حساب گوییم ناممکن است و ما این اصلا آن شهرها به آن شهرهای داخل میکنند که در آن جام فوتبال گذرانده می شود و از این خاطر به مهاجران گفتنی هستم که بیشتر پیش از آمدن علاقه یک جای انیقی به قیدگذاری خود را یابند که چون که از روی قانون از روی پیشنهاد депутати думаи давлатии русияи яровая агар ки дар думаи давлатӣ инро қабул кунад, умуман муҳоҷирон аллакай аз ба қайдгузорӣ дар худи ҳамон хонаҳои ҷойҳои кори юридикӣ маҳрум мешаванд. онҳо бояд ки дар хонаҳои шахсии мардум ба қайд гузошта шаванд. аз ин хотир пеш аз ҳама пеш аз омадан аллакай бо хешу табор, шиносон, дӯстон бояд дар тамос шавед ва аллакай ҷои ҳаққи иқомат ба қайд мондани худро ёбед. набошад дар ин сурат дар вақти боздошт кардан баъди як рӯз 24 соат шуморо метавонанд ки ихроҷ кунанд ва аз ин хотир боз ҳам хоҳиш мекардам ки пеш аз омадан аллакай дар тамос шуда ҷои худро муайян кунед, ҷои қайди иқомати худро муайян кунед ва баъдан ба русия биёед. ва чхеле ки мо медонем ҳозир дар русия рӯз аз рӯз бадтар шуда истодааст ва чуноне ки пеш гуфтам хадамоти махсуси русия, кумитаи амнияти русия ҳозир дар симои муҳоҷирон ҷинояткоронро мебинад ва бо ҳар восита мехоҳад ки нишон диҳад ки хеле хуб кор карда истодааст ва гӯё ки чанд таркишро ҳам аз вай аз муҳоҷиронро боздошт кардааст ва чунин таркишҳо ба вуҷуд наомаданд. аз ин ба ҳар ҳол хоҳиш мекардам ки аз ин ҷиҳат хеле эҳтиёткорона бо кормандони пулис гап зананд, сухан кунанд, ҳарчанд ки ман тарафдори он ҳастам ки ҳуқуқҳои худро дифоъ кунанд, вале ҳаракат кунед ки ягон дағалӣ нашавад, чунки онҳо дар ин сол чунин ҳаракат мекунанд ки бо ҳар роҳе бошад нишон диҳанд ки гӯё ки онҳо кор карда истодаанд. нисбати ҳаққи иқомати худам гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳақиқатан ман ҳаққи иқомати 3 сола доштам, бояд ки вид наҷидисва мегирифтам ҳаққи иқомати 5 сола. вақте ки ман 15 марти соли гузашта супордам, муддати 6 моҳ бояд ки ба ман ҷавоб мушаххасе медоданд, вале мутаассифона вақте иқомати ман 6 моҳ дигар монда буд, тамом шуд 15 сентябр, вале ҷавобе нашуд. чанд бор муроҷиат кардам, ҷавоб нашуд ва дар моҳи декабри соли ҷорӣ аллакай ба ман ҷавоб доданд ки ба ман ҳуқуқ надодаанд ки ман ҳуқуқи 5 сола гирам. ҳақиқатан гуфта буданд ки шумо метавонед ки тариқи суд муроҷиат кунед, ҳарчанд ки ман вохӯрӣ кардам бо раиси кумитаи муҳоҷирати русия генерал кириллова, ҳатто он кас ҳам иҷозат ҳам доданд, лекин аз дигар тараф ман аз русия баромадам ва хостам ки аз сари нав супорам, чунки хеле ки медонем ин як боз ба мисли як калтаке мешуд ки дар оянда метавонистанд ки бар зидди ман истифода баранд, гӯё ки ман кадом қонунгузории русияро вайрон карда будам, вале нишон нагуфтанд ки кадом қонунгузорӣ. гуфтанд хоҳед метавонед ба додгоҳ муроҷиат кунед, вале ман нахостам, чунки ин дар оянда метавонист ки ба мисли як калтаке шавад, ба мисле ки чуноне ки мо дидем ки бо дигар нафар тоҷикистонӣ бо дигар тоҷикистониён чунин раво дидан. хеле ки мо медидем хеле шиносномаҳои тоҷикони шаҳрванди русия доштаро бекор карда изданд, аз он ҷумла хеле ки дидем дар мавқеи Каромат Шарипов. ба ин хотир ман аз русия берун баромадам ва ҳаққи истифода дар русия истодани ман ки бояд ки ман дар ҳудуди 6 моҳ ҷавоб мегирифтам, нагирифтам ва дар ҳудуди 9 моҳ ҷавоб гирифтам, ҳатто он 90 рӯзаи дигар ҳам гузашт. ба ин хотир ман русияро тарк кардам ва ҳозир дар яке аз давлатҳои осиё мебошам ва муҳоҷирон метавонанд ки бо ман дар тамос бошанд, бо тариқи интернет дар тамос ҳастанд, метавонанд бо тариқи телефони 8903 169 2920 муроҷиат кунанд ки ман 24 соат дар тамос ҳастам бо ин телефон. боз як бор дигар такрор мекунам ин рақами телефонро, шумораи телефонро 8903 169 2920.
бештари муҳоҷирон вақтҳои охир аз ман танҳо дар ҳамон дар бораи ҳамин ки қонунҳои Русия баъди соли нав чӣ мешаванд, соли 2018 чӣ беҳбудие меояд ё ки чӣ беҳбудӣ намеояд ва инчунин дар бораи даромадани Тоҷикистон ба ин иттиҳоди гумрукӣ буд. Бештари саволҳо ба ин ҳастанд ва дар соли 2017 инчунин бештар дар бораи ихроҷ кардан аз Русия ки тамоми ҳуҷҷатҳояшон дуруст буданд танҳо ба ин хотир муроҷиат мекарданд. дар охир тамоми ҳамватанони тоҷикистони тамоми муҳоҷирони кориро бо омадани соли нав табрик гуфта, ба онҳо дар соли 2018 бурдбориҳо мехоҳам. бигузор осмони соф дар тори сарашон бошаду ба назди падару модари худ, ба назди аҳлу фарзандони худ бо сари баланд баргарданд ва мехостам ки ин сол яке аз солҳое шавад ки муҳоҷирони тоҷик ба ватан баргарданд, яке аз солҳои охирине бошад ки тоҷикон дар Русия дар муҳоҷират бошанд ва умуман мехоҳам ки онҳо ба ватан баргарданд ва дар ватан соҳиби кору ҷой шаванд.